Ассалому алайкум, тамошобинони азизу муҳтарам. Инак дуои ин модари бузургро гӯш хоҳем кард. Амин. Амин. در غریبیای در مملکت‌های بیگانه مبارک بگردانه. خداوند دنیا رو تینجی کنه، امانی و ارزانی کنه. هم ما شما را برادر جانم، خواهر جانم، میده و کلان مونه. بروز مرادای سالای نوی چند سالها برسانم. الله. Тамошо мекунад. Сарлавҳа мегӯм, ки курси урусӣ имрӯз 151 сомонӣ ва банкода бошад то 160 сомонӣ шудааст. Ин барои мо муҳоҷиро як хушбахтия албаттара. Ва ин наврӯзиро барои шумо ма камтарак видеоша съёмкара нишон метиҳам. Марамат, бародарони азизи ма, тамошо кунен, ҳаловат барен ва ин хел наврӯзиҳоро бошад ба ҳаматон насиб бошад. Мо аз ғарибӣ барои шумоён дуогӯ ҳастем, ки ҳамин хел манзараҳои зебое ки дар нигаҳ кунед, чӣ хел бовар кунед, инра ба гуфтан инра вай намешавад, то оне ки ба чашми сар, ба ақли сар набинӣ. Шумо худатон ҳозир ҳастед ва шумо худатон шоҳиди он ҳастед, ки дар ин манзараи зебо чӣ шуда истодааст. Бингаред, мардум хурсанду зебо, ҳама хурсанду хурсандона умр ба сар бурда истодаанд. Шумо бошад аз ин фурсат истифода бурда, сарлавҳа лайк, обуна шуданро бошад фаромӯш накунед. Марамат, тамошо кунед, мардум дар ҳақиқат хурсанданд. Заркамар беҳтарин ҷояй, дашту дамани кушод дора, метавонӣ будавӣ, метавонӣ ба шикамра бигардӣ. Хулоса, беҳтаринай. Хайр, бо ҳамин худоҳофизӣ мекунем. Худо нигаҳбонтон боша, то видеои оянда боша, бо мо бимонед.